салом алейкум дӯстон, ҳамакаса созони хуб. Телефони Poco X6 Pro наконец-то барои шумо мо арзонш кардем. Дар видео ҳатман ята лайк мемонед, дар канал обуна шуда мемонед ва нархҳо яро ҳозир чанд сум арзон шудаша гуфта мегузарем. Барои ва бошад якта дастгирии шумо ята лайк мемонед та ҳатман фикрҳои худтонро дар комментария нависед. Пештар биё нигаҳ кунед. Расеткаи сиёҳ, жолтиш, мақсад зардаш ва расеткаи сериш аста. Дар дари коробкаш ҳозир ина нишон дода мегзарам. Дар дари коробкаш чи аста? Телефони Poco X6 Pro дар дари коробка ҳамавақта мемонад чихол. Дар ҷа бошад якта симак барои симкартаи карданак. Чихоли сиёҳ мондагиай ва иҷа бошад документҳои телефони Poco X6 Pro нигаҳ кунед детай ва иҷа бошад барои пакети ҳамон телефон буд ва 60 ватта турбозарядка 40-45 минут ай 0 то 100 пур мекунад. Иҷа бошад тайга кабели оригинал худаш дар дари коробка заводской мемонад. Телефон бошад як не расеткаи ҳамамада махсубдагиш бошад. Аними расеткаи зарша як не чихали кор мекунад телефони экран ва ин телефон бошад 90 ГГ 90 fps бозии PUBG ра мебардорад. Экранаш бошад 120 fps кор мекунад, 120 ГГц кор мекунад, 64 мегапиксел основной камераша, ё расонаш бошад 82 мегапиксел, фронтальный камераш бошад 32 мегапиксел. Страдономика колонка дорад, айпоён ва боло, айпоён ва боло барои управлят кардани техника лазер дорад ва ҷои зарамнаки бошад Type-C ва 512 такаш бошад. Нархи пешниаш 32490 рубл буд ва ҳозир метавонед харидорӣ кунед дар нархи 30990 рубл ва 256 такаш бошад. нархш буд 29990 рубл дар нархи 28990 рубл метавонед харидорӣ кунед. ай магазини Риафон ба тамоми шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон доставка карда метавонед. шумо метавонед дар ҳамин номерои рекламнагӣ нависед ва заказ кунед.